салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи 9 километр. бародаро, ҳама каса созин, хубакин, тенҷакин. Умедворам ки ҳаматон сеҳат саломат ҳастед. бародаро, медонем ки дар каналои мо канали фурӯшӣ ҳастад. Дани время як канал монетизасияша гирён кардагим. течение ҳафта шид беҳтарин каналай саб шесваш кушода, эфирш кушода. Ягон хел жалб авторски надора. Қоидави чётка гирён кардагиай канал. номуш кору бор ном дора. менависи кору бор худаш мебурояд канал. кадоми харидори конкретнай рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, қайтон чашма мекунем, муомила мекунем, аксияш кардагим, нархи арзонак да метимтон. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайк абҷихен. бо ягон саволо боша, савол битен, саволотонда ҷавоб метем. ҳаматон да бурдворӣ ба пеш.